вақти президенти Обама бисёр имкониятҳо шуд ки донишҷӯёни тамоми ҷаҳон аз ҷумла Тоҷикистон рафтанд дар Амрико, хонданд, ҳимоя карданд, дифоъ карданд ва бисёр озмунҳо, бисёр конференсҳо аз тарафи донишгоҳҳои ва ё мисол таклиф шуданд. аз ҷумла донишгоҳи Фордам чанд вақт таклиф карда, аз академияи худамон бисёр олимон оҷо рафтем, бисёр олимони ҷавон. Барои олимони ҷавон алал хусус бисёр шароитҳоро гуфт муайё кард. Барак Обама дар хотири ман ҳамчун як намояндаи сиёҳпӯстоне ки бори аввал дар таърихи Амрико ба маснади президентӣ нишаст, як чизро ба хотири ман ҳамин қадар боқӣ мемонад ки яъне дар Амрико демократи ҳақиқӣ вуҷуд дорад. Яъне ҳар миллат намояндаи кадом қавму нажоте набошад метавонад ба мансаби баландтарини дунё расад. Барак Обама инҷо мумкин бо баъзе ҳолатҳо натавонист ки аз баъзе ваъдаи худ гӯем вай кунад, гӯем ба пуррагӣ ваъдаи худро анҷом диҳад, вале мардуми Амрико Барак Обамаро хусусан шахсан ман Барак Обамаро ҳамчун гӯем президенти бисёрам вай гӯем президенти бисёрам фарзона ҳам гӯем қабул мекунам. роҳбари бад буд. даврае ки Барак Обама бар сари қудрат омад, ин мардуми Афғонистон яъне орзу доштанд ки ҳамин чизе ба ёи арбия аз ҳамон хоки Афғонистон мегиранд. Лекин дар ҳамин даврае ки Барак Обама омад, ин як нав кам нашуду, яъне зиёдтар шуд. аз ҳама бадтарин президентҳо Америка ан ҳамин буд. умуман Барак Обамаро солдост гуфта наметавонем, чунки дар ҳамин замон боз ҷангҳо низ оғоз ёфтанд дар шарқ ки то ҳоло таъсираш боқӣ мондагӣ.